Dushanbe Production. Талолаи азоди ма паррандаи да қафас бетии ҷона мерам гуфта будам майну кас дили ма ошиқай ошиқ ба як кас ранги ту дил наметам дар як касу нокас ту бул ҳавас будаи дер фаҳмидам мера баъди ошиқат шидам баъд мегӯй ту мара ки дӯстам намедорӣ ба хата дори ту алвидо мегӯм ёрам худу хор шави ту нарасидӣ ба қадрам ишқи мара хор кардӣ миёни дӯсту душман сари мара хам кардӣ кошки мазади як тир да дили ошиқам намекардӣ хиёнат де ёри noloyiqam ту мегуфтӣ ту ҳастам макатид мемонам мегуфтӣ ҳеҷ кара да ҷои ту намемонам чӣ бае кора кардӣ ҷони ма ҳайронам ғам дорам да дилам ба ғамат саргардонам осон нест фаромӯш шуданам мушкил аст фаромӯш карданам дунём будӣ дунёи дилҳом будӣ рафтӣ зи ман бигӯ куҷо шудӣ осон нест фаромӯш шуданат мушкил аст фаромӯш карданат дунём будӣ дунёи дилҳом будӣ рафтӣ зи ман бигӯ куҷо шудӣ тай компоту шоколадам бо маза будӣ ту месодӣ да барам хушбахтӣ ман медидӣ намерафтӣ агар ман мешидам хушбахт хидмаву вақт медидам катида болои тахт на ки афсӯс ҳамаи орзуҳом барбод рафт ёреро дӯст медоштам дил ма шикастау рафт мебинам шози дилам гум мезана натури ӯ сангдилай боре занг намезана ситораи осмонӣ камтар поёнтар фуро зиқ наша меганам зиқ наша мегам биро чӣ хел зиқ нашавам ма ӯро дӯст медоштам ӯ дӯстам намедошта ира ман надонистам айби тақдир нагӯ ӯ гуноҳ надорад тақдир да дасти сумес ира ҳама медонад та худат бул ҳаваси гунагор наку ҳар касе ай ма ҳичи нарасида юрам намераса осон нест фаромӯш шуданат мушкил аст фаромӯш карданат дунём будӣ дунёи дилҳом будӣ рафтӣ зи ман бигӯ куҷо шудӣ Dushanbe Production.